салому алайкум бародари азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародари азиз, бениҳоят хабарҳои хеш баҳри шумо барои билет. Бениҳоят билетҳо бародари азиз арзон шудагиянд. Хостам ки хабара ба ҳаматон барасонам. Пеш аз хабари билетҳо расондан, хабари хушро расондан, бародари азиз, як бародара тавсиятам метавом гӯш мекунем, баъдан нарх навои билетҳоро ба шумо гап мезанем. шахсоне ки дар Москва ва Подмосква ҳастед, компания Акай Шарофиддин дар хизмати шумо барои гузаштани сарҳад, яъне гузаштани граница ҳастед. Москва ва Подмосква омада мегирад. Бародари азиз, кадом мақсад регистратсиятон ё патентон просрочня ё ягон чие, иншоалло ба ин номарои рӯи экрандаги занг бизанед, баъз номи канали мо гардонед, иншоалло ки дар хизмат ҳастам. Ва пеша ки бигӯем ки бародари азиз, ҳамихи документ надорам, ҳамихи документ просрочня, мақсад во ба шумо ответ мегардам ки метавонем шуморо бурда соғ саломат ё ки не. Аввалан худованд ҳастай, баъдан бандошт сабаб мешавад. Ваноха бародари азиз, марҳамат, касое ки документон чиай барои компанияи Акай Шарофиддин рафта, иншоалло аввал ба хости Аллоҳ соғ саломат рафта меем. Воқеъ сарбаланду хонобод бошед. Ака мерем нисбат ба билетҳо хабарҳои хуб гуфтам бароятон мерасонам. Камтарахаи мақсад ая пара экран местам, иншоалло беҷа мақсад айгиҷо ба киҷо сенош да поям ромадан мегирам. Бародари азиз, билетҳо бениҳоят арзон шудагиай, ай ҳамада арзони арзонаш 7,500 шудагиай. Ай Қурғонтепа ба Новосибир 7,500 рубл. Ай бародари азиз, аз Тоҷикистон, аз Қурғон ба Новосибир 7,500 рубл шудагиай. Бародари азиз, марҳамат, касое ки мехоҳед мақсад билет аз ватан ба Москва омадан ё ки ба ҳамин территория ба Новосибир омадӣ, поезда инҷо ба любой территория расида, ки исмаш осоне, ҳаматон медонед. Бародари азиз, марҳамат, билетҳо арзон шудагиай. Аз ин тарафам иншоалло ки аз Москва Душанбе 19300 19400 сар мешавад. ана Кӯло бошад 16500, ана ҳамихи хулоса 16000 боло сар мешавад. аю тараф боша арзонтаре. Бародари азиз, нисбати ин тараф аю тараф рафтан, иншоалло ки билетҳо ҳар рӯз кам хамбидестай. Иншоалло боварӣ дорам ки боз ҳам аз ида бо билетҳо арзонтар мешавад. Баҳри шумо ҳаракат мекунам ки ҳар як билете ки арзон шавад, нисбат мақсад ба дигар ҷо тезтарак дар реклама партам ки бародарои ғариб, модаро, хоҳарои ки тамошо мекунед, тезтарак хабардор бошен. бародари азиз, аз шумо фақат чия ҳамин видеоро поделиться кунен, лайк монен, дар дигар одамо роӣ кунен ки касои дар билет дар кор бошанд. Марҳамат, бародари азиз, дар номраи рӯи экран занг мезанем, билетҳоро дастрас мекунем. Бародари азиз, агар ки занг задем ҷавоб надодем, ҳисобе ки занг бисёре бениҳоят, метавонед дар WhatsApp даромехи бинависед. Мақсад мисоли оддӣ Москва, Кӯло, фалон числа намехи бинавис, тамом нарх навоша мо шумо иншоалло ки роӣ мекунем. Боре ки дар занги обични бениҳоят бисёра, мақсад каса мебардона хатиш мисол 5 минут 6 минут гап мезанед то мефаҳмонед нарх навора 3-4 одам дар байн медура. Барои бародари азиз, имконият дошта бошед дар WhatsApp мо даромада бинависед, ай киҷо ба киҷо числатона бинависед, тамом нарх навоша иншоалло ки роитон мекунем, ё ки бо якҷо ба киҷо арзонтар боша, ушавем ки неш арзоне, агар хоҳем ба иҷа биравем. хулосаи гап ки мо дар хизмат ҳастем. бародари азиз, метавонем ки мақсад агар касаи муҳоҷирон ҳамеша дар хизмати шумо ҳастай. ана чӣ гуфтани ҳастам, бародари азиз, ҳаррӯза иншоалло ҳаракат мекунем, видео кунем, ҳаррӯза ҳаракат мекунам ки хабарҳое ки нашоти билет якҷо ба киҷо арзонтар мешавад, ҳаррӯза ҳаракат мекунам ки пешниҳодтон кунам. бародари азиз, воқеъ сарбаланду хонобод бошед. аз шумо фақат подписатсия кунед, лайк монед, ба тамоми дӯсту дӯрӯзиҳо роҳишон кунед. иншоалло ки мо дар хизмат ҳастем, ҳамеша бе даст пешбар, ҳамеша дар хизмати халқи мусалмон ҳастем. воқеъ сарбаланду хонобод бошед. Тоҷикистон ба пеш, ҳамеша мардуми мусалмон сарбаланд бошед, ҳама вақт муваффақ бошед, ҳама вақт дуогӯи ҳамдигар бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.